дар фазои тантанавӣ ва рӯҳияи баланди ватандӯстӣ дар толори ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Акиавеста Автомотив Индастри бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ ҳамоиши идона баргузор гардид. Чорабинӣ таҳти унвони ваҳдати миллӣ рамзи иттиҳоду ҳамбастагии миллат доир шуда, дар он намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, адибон, роҳбарияти соҳаи нақлиёт ва намояндагони ҷамъиятҳои мусофирбарии пойтахт иштирок намуданд. муовини раиси шаҳри Душанбе Саломзода Раҳмиддин Салом суханронӣ намуда, аҳамияти таърихии ваҳдати миллиро дар таҳкими давлатдорӣ ва рушди ҷомеа махсус арзёбӣ кард. шоири халқи Тоҷикистон Муҳтарам Ҳотам аз аҳамияти ваҳдати миллӣ дар зиндагии мардум ва рушди фарҳангу маънавиёти ҷомеа ёдовар шуд. ӯ иштирокдоронро ба дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ, эҳтироми арзишҳои миллӣ ва ҳифзи сулҳу субот даъват намуд. зимни ҳамоиш таъкид гардид, ки ваҳдати миллӣ бузургтарин дастоварди даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон буда, маҳз ба шарофати сулҳу оромӣ ва ҳамдигарфаҳмии мардум имрӯз кишвари мо ба марҳилаи нави рушду созандагӣ қадам гузоштааст. иштирокдорон иброз доштанд, ки ҳифзу таҳкими ваҳдат вазифаи ҳар як шаҳрванди ватандӯст буда, рушди тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ, аз ҷумла соҳаи нақлиёт низ аз фазои сулҳу субот сарчашма мегирад. зикр гардид, ки маҳз ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ имкон дод, ки Тоҷикистон дар муддати кӯтоҳ ба дастовардҳои назаррас ноил гардида, роҳи рушди устуворро пеш гирад. чорабинӣ дар фазои самимӣ ва рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ҷараён гирифта, иштирокдорон аз дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ ва нақши сарнавиштсози ваҳдати миллӣ дар пешрафти Тоҷикистон ёдовар шуданд. рӯзи ваҳдати миллӣ имрӯз ҳамчун рамзи муттаҳидии миллат, пойдории давлат ва кафили зиндагии осоиштаи мардум таҷлил гардида, барои ҳар як шаҳрванди кишвар мояи ифтихор ва сарбаландӣ мебошад.